Ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ҳама касаа як бори дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 14 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас, боварӣ дорум бародар, мошини дилхоҳтам ёвӣ. Нархҳои хуб дорем, мошинои беҳтарин дорем. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк зӯра фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замини хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои лайкҳо, барои дастгириҳо зинда ва сарбаланд бошед. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависем бародаро. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. Навора сар мекунем, ҳама каса рафтем. Daewoo Leganze соли барориш 2000 сол, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензинай бародаро, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай, соҳибаш сурошна фурӯхта мешавад гуфтай. Айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт ва нархша бошад гуфтесай 12000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 89000 рубл. Харидор аниқ бошад гуфтай, марҳамат занг занем, бо арзона мекунемша. Барои маълумоти иловагиро ба даст овардан, ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтар аз худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1995 сол, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад, пул зарурай гуфтай. Айни ҳол бародаро, мошин дар ноҳияи Конибодом қарор дорад, маълумоти бештар нависондагӣ нест ва нархша бошад гуфтесай 23300 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 173000 рубл. Харидор аниқ бошад гуфтай, марҳамат занг занем, бо арзон мешавад. Варианти алиширам ҳастай, вариантҳо гуфтай дошта бошем гуфтай, марҳамат занг занем, муроҷиат кунед. Алишам мешавад мошин. Барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra G соли барориш 1999 сол, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мега соҳибаш, документош сӯзонона ҳастай, консонер дора, кор мекунад, хадавоиш 100% камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтесай 36000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 267000 рубл. Харидор аниқ бошад гуфтай, марҳамат занг занем, маълумоти бештара бо ба тариқи телефон метем, арзона мешавад. Барои маълумоти бештара ба даст овардан дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин да занг занед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1995, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагӣ нест. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 29000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 215000 рубл. Харидор аниқ бошад гуфтай, марҳамат занг занед, арзон мешавад. Алишам мешавад гуфтай, вариантҳо дошта бошед, марҳамат занг занед, пешниҳод кунед. Барои маълумоти иловагиро ба даст овардан, бародаро, ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Лайкгузориро бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. ВАЗ 2107 соли барориш 1999, объем мотор боша 1.5 литр, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад, мега камбудиш акклиматорша алиш мекунӣ, тамом мешини ҳайш мекунӣ. Срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай соҳибаш 12000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 89000 рубл. Харидор аниқ бошад гуфтай, марҳамат занг занем, биёен ай пеш бо муомила дора, арзона мекунемша. Барои маълумоти иловагиро ба даст овардан, ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. BMW 5 серия S соли барориш 1999, объем мотор бошад 2.5 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, газай, коробкаш автоматай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештара нависондагӣ нест. Соҳибаш айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 33000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 245000 рубл. бародаро, харидор аниқ бошад гуфтай, марҳамат занг занем, бо муомилат дорад. Барои маълумоти иловагиро ба даст овардан, ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Канали моро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши шумо харидорон мегардонем.
Daewoo Nexika соли барориш 1995 объем мотор боша 1.6 литр кузофи седан сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика мошин 100% камбудӣ надорад коробкаи Opel задагиаш срочно сум дар Корея фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесаи соҳиби мошин 17500 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 130000 рубл харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед бо муомиладора арзон мешавад алиша мешавад гуфтаи вариантҳо дошта бошед пешниҳод кунед барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. Volkswagen Golf соли барориш 2000 сол кузофи хэтчбек мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад камбудӣ нестай срочно фурӯхта мешавад гуфтаи соҳибаш мошин айни ҳол дар шаҳри Хоҷанд ва нархша боша гуфтесаи 35000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 260000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтаи бо биёин муомила дора арзонам мекунемша барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барориш 1996 кузофи седан мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 баллони 80% дора акклиматорш боша гуфтаи навай документош 1 сола ҳастай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесаи соҳибаш 26000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза гардонем 193000 рубл мешавад бародаро харидор аниқ боша гуфтаи бо муомила дора арзон мешавад алиша мешавад гуфта ба ягон караван боша марҳамат вариантҳо дошта бошед пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexika соли барориш 1995 объем мотор боша 1.6 литр дар кузофи седан сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика мошин гуфтаи нахадуяй хадавои мотор документош акклиматор навай ҳама тарафа мошин тенҷай срочно сум дар Корея фурӯхта мешавад айни ҳол дар шаҳри Душанбе мошин қарор дорад ва нархша боша гуфтесаи соҳиби 16500 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 122000 рубл бародаро харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед бо арзона мекунемша алиша мешавад гуфтаи вариантҳо дошта бошед пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. Toyota Hilux Surf соли барориш 1994 объем мотор боша 7.0 литр сӯзишворӣ боша дизел коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш краскаш навай хадавоишам навай коробкаш 100% документош 10 моҳи дига ҳастай срочно сум дар Корея фурӯхта мешавад мошин айни ҳол дар шаҳри Норак қарор дорад ва нархша боша гуфтесаи 36000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 267000 рубл бародаро харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед биёен ай пеш бо арзонам мекунемша алиша мешавад гуфтаи марҳамат занг занед вариантҳо дошта бошед пешниҳод кунед барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 21099 соли барориш 2004 сол объем мотор боша 1.5 литр сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин 100% гуфтаи соҳибаш ягон камбудӣ надорад 4 баллони нав дорад губковат кадагиай документош 1 сола ҳастай фавран фурӯхта мешавад мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтесаи 20000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 148000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи бо муомила дора арзон мешавад алиша мешавад ба ягон Vectra ё хэтчбек Opel дутиқатӣ вариантҳо дошта бошед гуфтаи пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Daewoo Lacetti соли барориш 2005 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша гази бензинай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад камбудӣ нестай гуфтаи срочно сум дар Корея фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт ва нархша боша гуфтесаи соҳибаш 37000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 275000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 1998 объем мотор боша 1.6 литр сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гази бензин ҳар рӯз кор мекунад камбудӣ нест срочно сум дар Корея фурӯхта мешавад
айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтаи соҳибаш 20,000 сомон ки бо рубли ҳозира мешава 148,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занем бо арзонам мекунемша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстон бародарон дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда ва сарбаланд бошен. фикротонро ҳатман дар зери видео бародарон нависен. дастгирӣ кунед моро. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба навъи мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. то навори оянда, хайр.